21 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар диёти Кангурти нояи Темурмалик бинои истиқоматӣ 8 ошёна бо ҷойгиркунии бахши маркази ташхисию табобатии Мадади Акбарро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст бо имкониятҳои бахши маркази ташхисию табобатии Мадади Акбар ки дар таххона ва ошёнаи аввали бинои нав ҷой дода шудааст шинос гардиданд. Зикр шуд ки дар маркази нав барои ташхис ва табобати нафарони ниёзманд имконоти муосиру замонавӣ фароҳам оварда шудааст. Аз ҷумла таххонаи Мадади Акбар дорои ташхисгоҳ бо уҷраҳои ултрасадоӣ, озмоишгоҳ бо лавозимоти корӣ буда ҳамчунин бахши ёрирасонӣ бо уҷраҳои тавонбахшӣ, варзишӣ ва маҳздармонӣ таъмин гардидааст. Маркази ташхисию табобатии Мадади Акбар ҳамзамон дорои уҷраҳои ба қайдгирӣ буда дар он барои ташхису табобати чашм, гӯш, гулову бинӣ, дандон, дил ва асаб шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. Марказ дорои уҷраҳои ҷарроҳӣ буда имконият аст ки амалиётҳои ҷарроҳии таъҷилӣ дар ҳамин ҷо гузаронида шавад. Ҳамчунин дар марказ уҷраҳои алоҳида барои машварат ба ниёзмандон ва хаднаи кӯдакон сохта шудааст. Дар ин ҷо барои ба табобат фаро гирифтани беморон 12 кати хоб ташкил карда шудааст. ҳуҷраҳои табобатӣ ва ташхисии Мадади Акбар бо таҷҳизоти муосири тиббӣ аз қабили дастгоҳҳои нафасдиҳии сунъӣ, кардиомонитор, дастгоҳҳои ташхиси ултрасадоӣ, оксигенераторҳо таъмин буда имконият аст ки сокинони ноя минбаъд дар ҳамин ҷо ташхису табобат гиранд. Дар марказ ҳамчунин табобат бо усули гиёҳдармонӣ низ роҳандозӣ гардидааст. Марказ ҳамчунин дорои дорухона ва мағоза мебошад. мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншооти мазкур хизматрасонии муосири тиббиро барои сокинони ноя дастрас намуда минбаъд табобату ташхиси нафарони бемор бо сарфаи маблағу вақт дар ҳамин ҷо гузаронида мешавад. Зимни боздид иттилоъ доданд ки дар иншооти нав 45 нафар асосан сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷои кори доимӣ гардиданд. Нафароне ки аз минтақаҳои нисбатан дуртар ба кор меоянд дар ошёнаи болоии бинои мазкур бо манзили истиқоматӣ хизмати таъмин мешаванд. ҳамчунин кормандони корхонаи дузандагии мери модар низ дар бинои 8 ошёна бо манзил таъмин гардида боқимондаи хонаҳо ба фурӯш ба аҳолӣ пешниҳод карда мешавад. иброз гардид ки дар маҷмӯъ бинои истиқоматӣ дорои 42 ҳуҷра буда дар он барои истиқоматкунандагон шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. иншоот дорои уҷраҳои 1, 2 ва 3 хонагӣ буда ҳамчунин бо лифт ва дигар иншооти ёрирасон таъмин мебошад. бояд қайд кард ки санги асоси бинои истиқоматии 8 ошёна соли 2015 зимни сафари корӣ аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гузошта шуда буд ва дар ин давра он бо сифати баландбунёд гардид. иншоот дар доираи дастуру супоришҳои роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Анвар Қурбонов бунёд гардидааст. гирду атрофи бино бо дарахтони сояафкану ороишӣ ва гулҳои мавсимӣ оро ёфта роҳравҳои он сафолакпӯш карда шудааст. хусусан шомгоҳон бинои 8 ошёна зебогии хоса дошта бо чароғакҳои рангаву зебо зинат ёфтааст. ифтитоҳи иншоот ба ҳусни маркази диёти Кангурт зебогии дигарро замн намуд. марказ дорои таҷҳизоти хеле нодири имрӯзаи соҳаи тиб мебошад ба монанди ташхиси ултрасадоӣ, дастгоҳи электрокардиографӣ, дастгоҳи электроэнсефалографӣ, дастгоҳҳои озмоишии лабораторӣ, ҳамчунин дастгоҳи рентгенӣ ва дар баробар ин мақсад бо мақсади он ба ифтидо дода шудааст ки ба мардуми ҷамоати Кангурт ва минтақаҳои бигем гирду атрофи ҳамин ҷамоат кӯмакҳои маслиҳатӣ ташхисӣ расонад. барои ифтитоҳи маркази мазкур миннатдории худамро ба пешвои миллат баён мекунам. зимни боздид сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода чунин иқдомҳои бунёдкоронаи соҳибкорони маҳаллиро шоистаи таҳсин арзёбӣ намуданд.